азиз, инак мехоҳам якчанд маълумотро дар бораи донишгоҳи Шоҳ Абдулло илм ва технология, ки воқеъ дар Арабистони Саудӣ мебошад, маълумот диҳам. дӯстони азиз, ин яке аз донишгоҳҳои бонуфузтарини дунё ба ҳисоб рафта, бениҳоят тез инкишоф ёфта истодааст. дар ин донишгоҳ тақрибан донишҷӯён аз 112 давлати дунё таҳсил ва фаъолият мекунанд. биёед якчанд роҳҳо чӣ дар кор аст барои дохил шудан дар ин донишгоҳ ва ҳаёт дар ин донишгоҳ чӣ тавр аст гап мезанем. якнун чӣ дар кор аст барои дар донишгоҳ дохил шудан. донишгоҳ асосан барои мастер ва PhD мебошад. агар ки шумо PhD-ро тамом карда бошед, метавонед ки дар ин ҷо ҳамчун постдок ё ин ки research scientist омада кор ва фаъолият намоед. ҳозир барои документ супоридан маҳкам аст, аммо аз моҳи август 15 август оғоз меёбад. ин донишгоҳ якум чизое ки барои супоридан барои магистратура ва ё PhD лозим аст, ин баҳои шумо транскрипт баҳо мебошад. бояд ки ба фикрам баҳои миёнаатон аз 3.5 бояд боло бошад. дуюм CV, яъне ки маълумотро дар бораи зиндагӣ ва фаъолиятатон, кор ва фаъолиятатон бояд нависта шуда бошад. ва statement of purpose, барои мақсади омадан бар каус ва мақсади таҳсилатонро бояд тақрибан 700 калима нависед. сеюм recommendation letter дар кор, яъне ки профессор шуморо бояд рекомендовать яд, тавсият яд ба каус ки шумо лоиқи хондан дар ин донишгоҳ доред. чорум забони англисӣ, имтиҳони забони англисӣ, ё ин ки TOEFL ё ин ки IELTS. TOEFL бояд 79 зиёд ва IELTS бояд аз 6.5 зиёд дошта бошед. ва охир GRE. агар ба шумо ин имтиҳонро супорида бошед, имконияти калон барои дохил шудан бар ин донишгоҳ доред. дӯстони азиз, ҳангоми шуморо қабул кардан ба шумо якчанд интервюҳо интизор аст. академический интервю, яъне ки масалан шумо хоҳед ки математика супоред, аз чизҳое ки шумо дар бакалавриат хондаед пурсида мешавад, саволо дода мешавад, ё ин ки аз химия бошад, ё ин ки аз физика. ва агар ки PhD омаданӣ бошед, бояд ки ба ягон профессор интервю гузаред. ва интервюи каус аст, ки ин психологический интервю ба ҳисоб меравад ва шуморо аз ақидаву фикррониятонро месанҷад. дӯстони азиз, акнун ҳаёт дар каус чӣ тавр аст. якум World Ranked University. каус яке аз донишгоҳи бениҳоят бонуфуз аст дар дунё. аз ҷиҳати масалан финанс бигирем, якум ҷо финанс ва технология. тамоми технологияе ки дигар донишгоҳи дунё надорад, асосан барои химикҳо, барои физикҳо, суперкомпютерҳо, барои информатикон дар каус мавҷуд мебошад. ё ин ки аз ҷиҳати ранг шумо метавонед дар Google проверка кунед ранги каус чандум мебошад. акнун инҷа як видеои кӯтоҳак Why am I here? Look around. This is where I work. This is where I live. This is where I thrive. Consider the potential. KAUST equips me to pursue the research I want, whenever I want,
with some of the most sophisticated equipment located anywhere in the world. My grad students, research staff, postdocs, and academic peers provide me with outstanding support across many disciplines. My research can move from my lab to our research park. I'm here, but I'm also in many other places, encouraged to collaborate with leading researchers anywhere in the world. Why am I here? Because I want to be in a place with inquiring minds, a place where people want to favorably impact the world around us, where people think, but don't all think alike, where people from Saudi Arabia to Germany, from New Zealand to Mexico, and from China to the US live comfortably, acceptingly, and enjoyably. This place is different. I can learn to play in an Indonesian Angklung ensemble. I can attend a sunset concert of Beethoven overlooking the Red Sea. I can turn my idea into a startup venture. My children's friends are from every corner of the world. I can balance both work and home without having to compromise. Why am I here? Because my kids receive an excellent education in an international baccalaureate school. Because I'm able to experience the quality of life I want. Because my commute is under 10 minutes, whether I drive, walk, ride my bike, or take a bus. Because our kids play in safe neighborhood parks and learn how to become citizens of the world. I'm here because KAUST is my destination. The real question is, why aren't you here? دوستان عزیز، اینک شما تماشا کردید ویدیو درباره شرط و شرایطی که در کاوس است. اگر شما دانشجو کودک دارید، فرزند دارید، یا اینکه پروفسور هستید، فرزند دارید، فرزندان شما در مکتب به پول تحصیل میکنند. دوم، کاوس یک از جایهای بخطر ترین دنیا می باشد. در اینجا جنایت یا اینکه دزدی تماما دیده نمی شود. سوم، در کاوس در یک شهرچه خردی جایگیر است که در داخل این شهر همه بانیچه، مکتب، بیمارخانه، بازار، столовый همه چیز دارد. بسیار جای удобný برای زندگی کردن میشه و تمامی تکنولوژیا و آدمایی که برای به سوالای شما در دیگر جواب یافتن میتوانند در اینجا موجودند و آنها به سوالای شما میتوانند جواب دهند. من اکنون بیاین با پروگرام‌های کاوس میگذاریم. چه پروگرامی دارم؟ ماستر، میتونید شما ماگستراتورا خوانید. پی اچ دی یعنی که اسپیرانتورا میگن با. یا اینکه پروگرام ام اس پی جی است. بهترین یکی از پروگرام‌های بهترین ام اس پی دی میباشد که در دوام 5 سال شما میتوانید علم خود را، تحقیقات خود را خوب خاتمه بخشید. در اینجا است بیولوژیا و اکولوژیا، کامپیوتر، electrical engineering, математика, физика و انجینریا و خیمیا و بسیار ریسرچ سنترهای هسته که شما میتونید در سایت کاوست admission.kaust.edu میتونید بینید. اکنون دوستان عزیز بیاییم به جای اساسی. اگر شما به کاوست داخل شدید، چه امکانیت ها را کاوست به شما میدهد؟ یکم، tuition free graduate program، یعنی که شما به پول تمامی کورس ها را در کاوست آموخته میتوانید. دوم، month living allowance، یعنی که استیپندیا هر ماه اگر ماستر باشید
$20,000 ба 12 тақсим кунед, агар PhD бошед $30,000 тақрибан $1,600 то $2,100 стипендия метиҳад. хона дар дуруни кампус. Medical and Dental Coverage, яъне ки медицински страховка, шумо метавонед операция ё ин ки чӣ беморие ки дошта бошед дар ин ҷо бепул тавбат ёбед ва ё ки духтурони дандон бепул шуморо муолиҷа мекунанд. Ва relocation support. дар ин ҷо ҳамаи автобусҳо ба кадом шаҳре ки мехоҳед, яъне ки шаҳрҳои наздик ба донишгоҳ, Ҷидда, Мадина ва дигар шаҳрҳо шуморо бурда метавонанд. Ва дар даруни Каust ҳам автобусҳо бепул мебошанд. Яъне ки чӣ мемонад? Apply. Документатонро супоред ва ҳаёти худро созед. ҷа якчанд ҷои зебои Каустро виртуалӣ шумо метавонед тамошо кунед. ин байни зданияи якум ва столовӣ. дар Каust якчанд майдончаҳои варзишӣ бепул шумо метавонед машқ кунед ё ин ки футбол бозӣ кунед ё ин ки баскетбол. ин студент центр мебошад. шумо метавонед бар ҷамоматҳои донишҷӯӣ ба ягон клабҳо якҷо шуда фароғат кунед. ин лаборатория мебошад. Лабораторияи химия, физика, экология, ботаника ва ғайраҳо. дӯстони азиз, ягон савол дошта бошед дар комментария нависед. ҳатман мо ба шумо ҷавоб хоҳем дод. саломат бошед ва